салом дӯстон, рӯзи гузашта ба ду мавзӯи асосӣ дар футбол рӯшноӣ андохта шуд. Шумо аллакай хабар доред ки дар Лигаи Чемпионҳо аллакай рақобатҳо маълум ҳастанд ва ҳатто пешгӯӣ ҳам мекунанд ки аз ин тараф Ливерпул ба финал мебарояд, аз ин ҷониб Реал метавонад пеши роҳи ду номояндаи дигари англисиро бигирад. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Андешаҳои худро нависед. Аммо хабари дигар ин аст ки сармураббии тими мунтахаби Тоҷикистон барои аввалин бор рӯйхати бозингарони беҳтаринро эълон кард. Бояд гуфт ки тими миллии футболи мо дар мусобиқаи ҷоми Наврӯз иштирок мекунад. Чӣ хеле ки интизор мерафт, мураббии нав ҳам натавонист он бозингароне ки арзанда ҳастанд даъват кунад. Фатлулло Фатлуллоев ба мунтахаби Тоҷикистон роҳ дода нашуд. Акнун аниқ аст ки ба сармураббӣ рӯйхати пешакӣ омодашуда супорида мешавад. Ин рӯйхати сиёҳ ном дорад ки фақат номи Фатлулло дар он қайд шудааст ва ё ҳастанд чунин бозингарони арзанда, аммо ба боло он қадар хуш намеоянд. Андешаҳои худро дар бораи ин ду мавзӯи муҳим нависед. Дар канал обуна набошед, ҳатман инро ислоҳ намоед ва зангулачаам бекор наистад. Зер кунед, аз видеои нав хабар медиҳад. Акнун дар ягон ҷо ба азур шунед, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, ин ҳафта моро тоб рақобатҳо дар чемпионатҳои аврупоӣ интизор аст. Дар Лондон Тоттенхем бо Вест Хэм во мехӯрад. Дастаи Конте бояд баъди мағлубият аз Юнайтед ба худ омада барои топ-4 рақобат бандад. Дар дербии Римӣ Рома Латсиоро пешвоз мегирад. Шогирдони Маурино 8 бозӣ мешаванд ки дар Серия А мағлуб нашудаанд. Бозии муҳими ҳафта албатта ки Эл Классико аст. Реал ва Барселона дар формаи беҳтарини худ қарор доранд. Бозӣ бояд ҷолиб гузарад. Тамошои бозиҳоро бо 1х метавонед бозам шавқовартар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. барои мухлисони Ливерпул Дивок Ориги футболбози таърихӣ боқӣ мемонад. голи ӯ ба дарвозаи дастаи Барселона дар бозии ҷавобии Лигаи Чемпионҳо аз хотираҳо дер мебарояд. маҳз бозингари Белгия он замон ҳисобро 4-0 карда ба камбеки таърихии мерсайдиҳо нуқта гузошт. таърих хуб аст албатта, вале он на ҳамеша кӯмак мерасонад. амалгари 26-солаи белгитабур вақтҳои охир дар ҳаёти Ливерпул мавқеи худро пурра аз даст додааст. ин футболбоз барои клуб ҳамчун як ҷокер истифода мешуд. чандин борҳо Ливерпулро аз вартаи бохт наҷот дода буд. баъд аз омадани бозингарони нав ба сафи мерсайдиҳо мавқеи Ориги чунон танг шуд ки ӯ дигар нафас ба як азоб мекашад. бо дарки он ки ӯ дигар дар байни ин бозингарон мавқеи худро мустаҳкам карда наметавонад, Дивок нияти тарки Ливерпулро кардааст. ҳамакнун барои клуб ҳамлагари белгитабур интихоби дуввум ҳам нест. ӯ ҳамлагари марказӣ аз клуб бошад. баъд аз омадани Луис Диас дар ин мавқеъ Мане, Фирмино ва Жотаро истифода мебарад. тибқи маълумотҳо аз Италия ба ин футболбоз мароқи хоса зоҳир шудааст. қаблан дар бораи Аталанта хабарҳо баромаданд. акнун бошад Милан ҳам мақсади ҷалби Оригиро дорад. муҳлати қарордоди ҳамлагари 26-сола тобистони соли ҷорӣ ба анҷом мерасад. гуфта мешавад ки Ориги шаҳрномаашро бо Ливерпул тамдид намекунад ва ба ҳайси агенти озод ба сафи дастҳои дигар мегузарад. дар Милан бовар доранд ки ҳамлагари 26-соларо бепул гирифта метавонанд. тибқи хабарҳо расониҳои аллакай ба футболбоз пешниҳоди ҳамкорӣ намудааст. Дивок бо эҳтимоли зиёд тобистон аз Ливерпул меравад, вале ин кадом даста хоҳад буд, айни ҳол гуфтан хеле душвор аст. имрӯз Милан ба ӯ таваҷҷӯҳ кард. паго бо наздик шудани тобистон чандин Миланҳои дигар пайдо мешаванд. Роналд Араухо маҳорати худро сайҳал дода айни замон барои хави яке аз асостарин нафарон дар хатти дифоъ ба ҳисоб меравад. сармураббии Барса барои ӯ ҳатто пеш аз бозии Эл Классико фурсати истироҳатро фароҳам меорад, то дар рақобат бо Реал тавонад бар зидди Бензема ва Винисиус бозии шоиста нишон диҳад. ҳеҷ касро хави дам надод, танҳо Роналд Араухоро. аз бозии ӯ дар Каталония розӣ ҳастанд. дар ҳамин шабу рӯз мавзӯи асосӣ дар Барселона тамдиди шаҳрномаи Роналд Араухо мебошад. худи футболбоз зид нест ки меинбад ҳам шарафи каталониҳоро ҳимоя кунад, вале ӯ вариантҳои дигари идомаи корномаашро ҳам мавриди омӯзиш қарор медиҳад. айни замон дастҳои англисӣ ба ӯ таваҷҷӯҳи хоса доранд. Арсенал ва Манчестер Юнайтед хоҳиши харидории Араухоро доранд. онҳо ба фарқ аз Барса ба дифоъгари уругваӣ маоши калон ваъда медиҳанд. барои мисол Арсенал омодааст ки ба Араухо 6 миллион бидиҳад. Манчестер Юнайтед бошад боитар аст ва мехоҳад дар як сол ба Роналд 8 миллион евро пардохт кунад.
яке аз мавзӯи матраҳ дар шартномаи нави Араухо ҳам музди меҳнати ӯ мебошад. Гуфташунидҳо дар марҳилаи якум қарор доранд. То ҳол маълум нест ки Араухо ба шартҳои пешниҳоднамудаи Барса розигии худро медиҳад ё ин ки на. Арсенал мақсад дорад ки дар хатти дифои худ ба Бен Уайт як дифоъгари дигари сатҳи баландро ҳамроҳ кунад. МЮ бошад пай бурд ки бо Магвайр онҳо ба ягон ҷо намераванд ғайр аз вартаи нокомиҳову шармандагиҳо. Аз ин рӯ табиист ки МЮ хоҳиши бештари ҷалби дифоъгари уругвайиро дорад. Бас будагист, айёми Месси ва Роналдо гузашт. Онҳо бояд аз футбол акнун раванд. Чунин андешаро собиқ ҳамлагари мунтахаби Фаронса Николе Анелка пешниҳод кард. Баъд аз афтидани якҷояи Месси ва Роналдо аз Лигаи Чемпионҳо ҳарду зери танқид қарор гирифтанд. Мессиро мухлисони ПСЖ аблаҳ ном бурданд. Роналдо бошад бо 0 зарба бар зидди Атлетико аз майдон баромад. Николе Анелка атрофи заиф шудани ин ду бозингар ибрози андеша кард ки ҳоли ҳозир мо онро пешкаши шумо мегардонем. Шумо метавонед аз суханони Анелка хулосаи зарурӣ бароед ва фикри худро пешниҳод кунед. Ба назари ман Месси ва Роналдо хеле хушҳол аз онанд ки дар зарфи 15 сол чунин корнамоиҳо карданд. Маро бештар аз Роналдо дида Месси ба ҳайрат овард. Андеша мекардам ки Лео майдонҳои Фаронсаро таслим карда, Криштиано ба мушкилии зиёд рӯбарӯ мешавад, чунки ба назарам дар Англия аз Фаронса дида бозӣ кардан хеле душвор аст. Дар футболи ҷаҳонӣ дигар чунин ду нафар бо дуэли беҳтарин пайдо нахоҳад шуд. Онҳо 15 сол аз дигарон фарсахҳо дур буданд. Табиист ки акнун дар бозиашон заифӣ ба назар мерасад. ҳамаи бозингароне ки хеле зиёд бозӣ кардан мехостанд чунин сарнавиштро аз сар гузаронинданд. Онҳо бояд аз ақлу заковат истифода карда ба худ мегуфтанд ки шояд ҳамин ҷо бас кунам. Бояд қарори дуруст бароварда бо сари баланд аз майдони футбол то абад баромад. Бозингароне ҳастанд ки дар синни 32-34 солагиашон дар формаи беҳтарини худ бо футбол падруд мегӯянд ва ҳеҷ кас онҳоро танқид намекунад. Ман дар синни 36 солагиам карьераи худро ҷамъбаст кардам, аммо аллакай дар 32 солагиам ба хитои рафтам. Ишора кард Николе Анелка. Мақсад аз гуфтаҳои собиқ ҳамлагар дар он аст ки агар Месси ва Роналдо сари вақт карьераи худро ҷамъбаст накунанд, пас ба мисли Ривалдо рӯзе худро дар чемпионати Узбекистон ва мисли Роналдино дар лигаи ҳаваскорони футзал хоҳанд дид. Ин метавонад қадру манзилат ва шӯҳратишони бузурге ки ҳарду дар ҷомеаи футболӣ доранд коста бигардонанд. Аз ин рӯ метавон гуфт ки андешаҳои Анелка воқеан ҳам ҷо доранд. Ин эпохаи бузург буд, вале акнун навбати дигарон омадааст. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстон? Оё дар ҳамин шабу рӯз аз бозии кумири худ қаноатманд ҳастед? Андешаҳои худро дар комментария нависед. Ин барои мо хеле ҷолиб аст. ба ҳамин тавон дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.